Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барои шумо пешниҳод мекунем мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин иштага. Иншоалло ки ана дастгири моро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешаи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментарий нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашро мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост, лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. аппарати собунбаро равонкардан дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, яъне ки ба кор тайёра. гуфтагие ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи дӯстӣ. пешина номаш ҷиликул астай, нархша 14 000 сомониш мега. боз гуфтагие ки касоне аз номи тега бизанед, иншоалло ки боз савдои хуб мешавад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, рақамҳои ватсап, рақамҳои дастиш мондагӣ марҳамат метавонед дар рақамҳои рӯи экранда 558 66 00 қадр метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худусиёи бошон пурсон шавед. Opel Astra F ҳастед дӯстони азиз, дар кузофи караван. соли баромадаш 1997 сол мебошад ки мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механикаи, судишояш газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. яксола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай, мотор, коробка ходовой 100%. нархша хулоса дӯстони азиз 41 000 сомониш мега. боз гуфтагие ки савдои хуб мешавад. рақамҳои ватсапаш охираш 91 99 ва рақамҳои дастиш 026 55 57 57. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. боз иншоалло ки арзон мекунад. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, сеюмин эълонамон Opel Astra F дар кузофи седан мебошад. солаш 1997, мотор 1.6 литри простой мебошад. мотораш 1.6 гуфтем, коробкаш механик, бензини холиқади ҳаракат мекунад, яъне ки 1.6 простой. пробегиш хулоса 287 000 километр гаштагиай. бензини холиқади ҳаракат мекунад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри ҳисор. ҳуҷҷатош 1 сола дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай. дата дари пеш электропакет, 4 баллони нав дорад. нархша 60 000 сомониш мега. рақамҳои ватсап дӯстон мондагӣ марҳамат метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон Starex-и фурӯшӣ аст, яъне ки Hyundai Starex, соли баромадаш 2002 сол. мотораш нав часпондагӣ, яъне ки вагони астай. судишояш дизел, дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. ҳуҷҷат надорад, яксола ҳуҷҷат бучидагиай ва нархша 27 000 сомониш мега. гуфтагие ки срочнафурӯшиай, яъне ки нархи охиришай. рақамҳо барои тамос 929 23 33 32 қадр. ҳам ватсап, ҳам дастӣ ҳардуш кор мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз тарафи подписчикҳо дута карусел равон кардаган, яъне ки карусели фурӯшӣ дар ҳолати хуб мебошад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ. гуфтагие ки иншоалло хайдури аниқ бошад, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 936 00 39 79 қадр. ҳам ватсап, ҳам дастӣ дорад.
дӯстони азиз занг бизанед ва аз номи сомонаи мо Насим Диҷе салом расонед. Лайкҳоро бозем ба хотири меҳнати мо ҳатман дар канал подписатсия кунед. Раҳмати калон барои дастгиритон. ва дӯстон эълони навбатиямон Hyundai Avanti мебошад. Соли баромадиш 2011 сол. Мотораш 1.6 литр, коробкаш автоматикае. Краскаш сабсафед, бензини холиқади ҳаракат мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. хулоса мотор, коробка ходовой 100%, номерҳои транзит, краскаш сафед гуфтем, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Турсунзода. 4 электропакет мултирул дорад. нақша 88 000 сомониш мега. боз иншоалло ки камтар агар яъне ки савдо мешавад, савдо дар назди ҳамин техника. рақамҳо барои тамос 93 158 04 47 қад метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълонамон Opel Zafira ҳастай. Соли баромадиш 2009 сол. Мотор 1.9 литр, коробкаш механикай, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша баҳодирои азиз 79 000 сомониш мега. мотор, коробка 100%, ина марҳамат, яъне ки гуфтагия ҳолатиш хубай. 4 электропакет дорад. нархаш 79 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 94 463 44 44. 4 балонав. марҳамат дӯстон, метавонед муроҷиат кунед. марҳамат дӯстдорони Opel Хачибек. дӯстони азиз, якта Хачибек ёфтем бо нархи арзон. соли баромадиш 1997 сол мебошад ки мотор 1.6 литр, коробкаш механикай. хулоса газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. задагӣ пӯшидагӣ надорад. 4 балони нав часпондагӣ қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархаш 37 500 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 98 401 02 03. 4 балони нав метавонед муроҷиат кунед. мотор, коробка ходовой 100% ҳастанд. ба дили пур метавонед гуфтагай мошина харидорӣ кунед. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, якта каравани прайсҳо ёфтем бо нархи арзон. гуфтагие ки срошна фурӯшия пул дар кор шидесай. соли баромадиш 1997 сол. мотор 1.6 литр, коробкаш механикай, бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. мошини хулоса дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мотор, коробка 100%, хайди десен ки дар навор мошин яъне ки краскаш хубай. нарша 29 000 сомониш мега. дӯстони азиз, 4 балони нав дорад. дискоҳои прастой. нархи мошин 29 000 сомонӣ камтарак, яъне ки савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 93 768 97 97. ватсап дорад. тариқи ватсап муроҷиат кунед. марҳамат дӯстдорони мошинҳои советскӣ. дӯстони азиз, ВАЗ 2110 мебошад. соли баромадиш 2000 сол. мотор 1.6 литр, коробкаш механик, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка 100%, краска талаб нестай. хулоса гуфтагия ки дистлой яъне ки краска кардагиай. салоншам тозаҳай. 4 балони нав дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша баҳодирои азиз 28 000 сомонӣ мега. балонои яъне ки дискоҳои R16 дорад гуфтагия. рақамҳо барои тамос 88 880 07 07 қад метавонед муроҷиат кунед.
марҳамат дӯстдорони BMW бародарои азиз, якта BMW M5 ёфтем. Соли баромадаш 1998, мотор 2.5 литра, коробкаш механик, бензини холе қади ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Гуфтагие ки ҳуҷҷат дорад, 4 мудия гуфтагие ки сурок дорад ҳуҷҷаташ. Номерҳои транзит ҳолаташ хуб қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархи мошин 32,000 сом мониш мега. Хулоса камтар дигар савдо мешавад. Рақамҳо барои тамос 00004 1204 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, ва маълумоти пурра аниқашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азизи дигари эълонамон, яъне ки Opel Vectra B ҳастай дути, соли баромадаш 1996, мотор 1.6 литр, коробкаш механикай, бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. Мошин краскаш сафед, ҳолаташ хуб, гуфтагие ки документҳои солонаш бочидагиянд. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархи мошин 17500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳо барои тамос 97 979 0179 қади ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ин охирин мошини фурӯшӣ ҳастай ки Mercedes компрессор ҳастай. Соли баромадаш 2000 сол, мотораш дар беҳтарин ҳолат, коробкаш механикай, хулоса бензини холе қади ҳаракат мекунанд. 4 баллони нав, номерҳои транзит, задни камера дорад. Хулоса мошин дар беҳтарин ҳолат, 7 моҳ танировка дорад, ҳуҷҷат 1 солат, яъне ки утилизатсия кардагӣ ҳастай. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нарша бародарои азиз 45000 сомон мега. рақамҳо барои тамос дӯстони азиз дар экранои шумо омодагист. Марҳамат метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед.